Ассаламу алейкум дӯстони гиромӣ, барои шумо як хонаги аз 13 микроноҳия пайдо кардем дӯстон. Хоб агар ки 13 микроноҳия аз ин тараф мағозии дадо дар пушти бино бохчи рақами 35 дӯстони гиромӣ, хона беҳад хонаи нағз дар 6-ум ошона рафтем дӯстон. Абзори хонаи навбатиро пешкиши шумо мекунем. дӯстони гиромӣ медарем аз ин тараф лифт дар як падез ҳамагӣ 7 хона ҳаст. хонаи навбатӣ ана ҳамин хона як хонаги 48 метри квадратиро ташкил медиҳад дар 6-ум ошона. хоб аз ин тараф хол яъне калидор, дар ин ҷо зал яъне меҳмонхона дӯстони гиромӣ. хоб аз ин тараф бохчаи кӯдаконии рақами 35 камтар поёнтар ЖУ дӯстон, аз ин тараф раи калон. хона беҳад нағз дӯстон, бинед ба мисли қаймоқ стяжка шудагӣ, шкатурка шудагӣ. дом то моҳи сентябр сдават мешавад, ба пуррагӣ ба анҷом мерасад. аз ин тараф ҳоҷатхона ва ҳаммом дар якҷоягӣ дӯстони гиромӣ. хоб дар ин ҷо бошад кухня яъне ошхона беҳад калон аст дӯстон, бо оинаҳои калон. хоб агар мехоҳед ки хонаро аз наздик бинед ягон савол доред, пас ба номери ҳозир наварда муроҷиат намоед. аз номи канали мо яъне Estate Xo'jand гап занед, хонаҳо боз камтар арзонтар мешавад. Обнӯштанро фаромӯш накунед.